ронандагӣ низ ба худ масъулиятварӣ сола дорад. бо назардошти ин матлаб шаҳрвандонро лозим аст аз риояи қоидаҳои бехатарӣ дар роҳ итоат кунанду донишу истеъдоди хоби ронандагӣ дошта бошанд. вале боиси таассуф аст ки бархе аз шаҳрвандон дар ҳудуди роҳҳои вилояти хатлон парвонавор ва хеле ҳам хавфнок воситаи нақлиёташонро бо суръати баланду бенизом қоидаҳои бехатариро риоя накарда ба ҳаракат даровардаву дар натиҷа садамаҳои мудҳишу марговар низ рух медиҳад. маҳз беэътиборию хунукназарӣ ва надонистану шояд қасдан қоидаҳои бехатарӣ дар роҳро риоя накардани баъзе аз ронандагон боис мегардад ки ин гуна вазъият то ҳанӯз дар ҳудуди роҳҳо мураккаб арзёбӣ мешавад. агар қисматашон бо ин ҷурм ба ҷавобгарӣ кашида шаванд, бархи дигари ин табақаи кӯтоҳандеш бо рух додани садамаҳо ба ҳалокат мерасанду боқӣ фарзандону пайвандонашонро зери хиҷолат мегузоранд. маҳз он ронандагоне ки бо сабаби бепарвоию хунукназарияшон мусофиронро ба ҳалокат мерасонанд, боқӣ ҳаёташонро бо пушаймонию изтироб мегузаронанд. шояд гоҳо худро дар радифи қотилон низ дарёбанд ки охир дидаву дониста бо суръати баланду хатарнок ба сабқат мебароянд ва ё худ масту сархушанд. исботи гуфтаҳо ҳамин аст ки санаи 27 июни соли 2024 тахминан соати 18:45 сокини ноҳияи муминобод ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra қайди рақами давлатияш 2251 ХС03 ҳангоми ҳаракат аз ҷониби шаҳри Кӯлоб ба сӯи ноҳияи муминобод дар ҳудуди байни деҳаҳои Офтоблиқо ва Зиракии шаҳри Кӯлоб бинобар аз меъёр зиёд намудани суръати ҳаракат аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба самти муқобили роҳ ҳаракат карда. дар натиҷа ба воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra қайди рақами давлатияш 0800 SS03 ки таҳти идораи ронанда сокини ноҳияи муминобод Латифов Умарҷон қарор дошт бармехӯрад. дар натиҷаи садамаи мазкур аз таъсири зарбаи сахт мусофирони ин ду воситаи нақлиёт дар умум 7 нафар Шарипова Бунафша соли таваллудаш 1986 бо ҳамроҳии фарзандҳояш Аминҷони Раҳмоналӣ соли таваллудаш 2019, Сабринаи Раҳмоналӣ соли таваллудаш 2011, Алиҷони Раҳмоналӣ соли таваллудаш 2014, инчунин Алиев Рамазон Рашидович соли таваллудаш 1999 сокинони ноҳияи Муъминобод мебошанд ва ронанда Латифов Умарҷон Назарович дар ҷои ҳодиса ва мусофири дигар Рамазони Насимҷон соли таваллудаш 2006 дар ҳоли ба таври фаврӣ расонидан ба назди табибон дар беморхонаи шаҳри Кӯлоб вафот мекунанд. ронанда Бобоҷонов Ҳамид ва шаҳрвандон Нуралишои Қурбон соли таваллудаш 2006, ноболиғ Гулова Мадина соли таваллудаш 2009, Панҷшери Муҳаммадзод соли таваллудаш 2005 сокинони ноҳияи Муъминобод ки онҳо низ дохили воситаҳои нақлиёт буданд бо бардоштани ҷароҳатҳои вазнин дар шуъбаи эҳёгарии беморхонаи шаҳри Кӯлоб бистарӣ мегарданд. инчунин санаи 17 июни соли равон тахминан соати 15:30 ноболиғ Ашуров Шаҳриёр Ғафуралиевич соли таваллудаш 20 сентябри 2016 истиқоматкунандаи деҳаи қарияи боло ҷамоати деҳоти Зиракии шаҳри Кӯлоб мебошад. ҳарчанд тибқи талаботи қонунҳои дахлдор дар ин сину сол барояш идора кардани воситаи нақлиёт манъ аст, аммо худсарона воситаи нақлиёти тамғаи Дею Некси қайди рақами давлатияш 8651 ХС03 буда ба падараш Маҳмудов Ғафор Вадудович тааллуқ дорад ба роҳ мебарояд. зимни ҳаракат аз самти деҳаи Гулбоғ ба самти Корези боло дар ҳудуди деҳаи Сангпари ҷамоати деҳоти Зиракӣ аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада вазъиятро мураккаб мегардонад. дар натиҷа ба воситаи нақлиёти тамғаи Хундай Аванта қайди рақами давлатияш 0665 MN03 ки ба Раҳимов Эмомалӣ Муродалиевич истиқоматкунандаи маҳаллаи Мирзо Турсунзодаи шаҳри Кӯлоб тааллуқ дошта, ин лаҳзаҳо воситаи нақлиёт дар канори роҳ будааст бармехӯрад. сипас дубора ба воситаи нақлиёти боркаши тамғаи Хундай Портер қайди рақами давлатияш 9977 UK03 буда таҳти идораи ронанда Каримов Шодӣ Кӯлобиевич сокини маҳаллаи Тамошотепаи шаҳри Кӯлоб қарор доштааст бармехӯрад. дар чунин вазъи садамаи даҳшатбор Ёқубов Аминҷон Асрорович сокини маҳаллаи Ҳувайдуллоеви шаҳри Кӯлоб мусофири воситаи нақлиёти тамғаи Хундай Аванта ки дар ҳоли таваққуфи нақлиёт канори роҳ ба таъмири оинаи нақлиёт машғул будааст, аз таъсири зарбаи садама ҷароҳати ҷисмонӣ мебардорад. мутаассифона ҳангоми ҷониби беморхона бурдан дар роҳ ҷабр дида ба ҳалокат мерасад. вобаста ба ин ҳодисаи садамавии марговар масъулони ниҳоди дахлдор тафтишот бурда истоданд. рӯзи садама шудан ман дар Ховалин будам, хонаи духтарчам рафтам. замин хона буд гирифтаи биромада. дар набудани ма истифода бурда гирифтаи мошина биромада. калитора ман надам, худш ҳамҷа якҷои ёфта гирифтаи рафта.
گفتنی هم که شما پسراتون هم به نظارت نمونید که عاقبت کار همون خیلی میشید از دست اینجا همه عیبی من خودم شد که مثال همون به نظارتی من همین که باید کلیت یکون جدا ساز جگاه کرده. روز 17 ایونی سال 2024 من ماشین پدرم را به اجازت گرفتم و رفتم در راه به صدمه دچار شدم. به صورت دیگر را نها می‌خواهم که رنگی من این کارا نکنم. از کرده خودم پشیمان شدم. намояндагони раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти хатлон ба дидорбинии пайвандони фавтидагон рафта барояшон аз номи роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти хатлон изҳори тасаллияту ҳамдардӣ намуда хоҳишу дархосташонро пурсон шуданд. инчунин вазъияти ба амал омадаро бо фаъолон намояндагони ташкилоту муассисаҳои дахлдори ҷамоати мазкур мавриди муҳокима қарор дода оид ба мушкилоти зайл дар партави қонунҳои амалкунанда дастуру маслиҳатҳои судманд доданд. استودیم که خودی سر چشم نابالغ موجود آورده است. کارکنان اداره دولتی آمده با ما نصیحت دادن. حرکت میکنیم که با دیگران فهمانیم کامودی را از همه پدر مادران خواهش میکنم که فرزندان نابالغشان با راندن автомошин راه ندهند. дар ҳама ҳолат нафарони гунаҳгор ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд, аммо саволи матраҳ ҳамин аст ки чаро солҳои охир ноболиғон воситаи нақлиёти волидайну пайвандонашонро идора мекунанд дар ҳоле ки барояшон манъ аст. боиси нигаронӣ аст ки солҳои охир бархе аз фарзандон аз назорати волидайн дур мондаву ба чунин амалҳои номатлуб даст зада дар натиҷа ба ҷиноят рӯбарӯ мегарданд ки баъдан пушаймонӣ суде надорад. аз ин хотир волидайн ва калонсолони ҷомеаро лозим аст нисбати таълиму тарбияи дурусти фарзандон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда ҷиҳати пешгирии чунин ҳодисаҳои роҳу нақлиёт таъсиргузор бошанд. новобаста аз оне ки ба қайдгирии ҳолати садамавӣ дар ҳудуди роҳҳои вилояти хатлон ҳанӯз ҳам нигаронкунанда боқӣ мемонад, бо ҷурми ноболиғон ки воситаи нақлиёти пайвандонашонро худсарона ба ҳаракат медаронанд вазъият ҳамоно мураккабу хатарзо арзёбӣ мешавад. интизор меравад ки чунин волидайни бемасъулияту беэътибор ва фарзандонашон ки бо амалҳои носозгори хеш риштаи умри нафареро қатъ менамоянд тибқи талаботи кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. аммо ҳалли масъалаи мазкур боз ҳам дар заминаи иҷрои талаботи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи таълиму тарбияи кӯдак қарор мегирад. бо назардошти нишондодҳои оморӣ зарур аст ки дар радифи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дигар ташкилоту муассисаҳои дахлдор ва ҷомеа низ таъсиргузор бошанд.